дар шаҳри Истаравшан 2 нафар гумонбари ҷинояти дуздӣ дастгир шуд, ки қаблан бо ҳамин ҷурм суд шуданд. Киссабурӣ дар бозор ҳолати ҷиноятиест, ки мақомоти милитсия ба дастгиршудаҳо нисбат медиҳад. кормандони мақомоти милитсияи шаҳри Истаравшан ҳаракатҳои ҷинояткоронаи 2 нафар киссабурро ошкор намуданд. дар асоси муроҷиати ҷабрдидаи ҷиноят зани 49 сола, ки дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Истаравшан афроди номаълум аз ҷайбаш 400 сомонӣ ва як адад телефони мобилияшро тасарруф карданд, боизи гарм шахсияти гумонбарон дар ҷинояти дуздӣ Шарифов Далер Давронович соли таваллудаш 1990 ва Ҷумаев Дилшод Аъзамович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандагони шаҳри Истаравшан маълум шуд. дуздӣ бо маслиҳати пешакӣ содир шудааст. баъди мушоҳидаи нақдинаи ҷабрдида ва ҳаракатҳои бепарвоӣ аз ҷониби ӯ, гумонбарон тасарруфи пулро ба мақсад мувофиқ медонанд. чанд муддат занаки думболагирӣ карда шуд? 5 минут. вобаста ба шахсияти дастгиршудаҳо гуфтанд ҷоиз аст, ки ҳар ду гузаштаи доғдоркунанда дошта, пештар 2 маротиба барои содир намудани ҳамин гуна кирдори ҷиноятӣ суд шуданд. Дастша аксаш гирифтим, пула дидам, аста повда рафтем, ҳамун пестарро гирифтим. даст доштани гумонбарон дар дигар дуздиҳое ба мисли киссабурӣ, ки зарардидагон ба милитсия муроҷиат накарданд, аз фарзияҳои оперативию тафтишотиест, ки мавриди коркарди милитсияи Истаравшан қарор дорад. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.